салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии Сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар яки шумо тандсиҳату хонаобод ҳастед. Бигзор ҳама вақт дӯстони азиз ма ғама як симонини фақат бихандем, хирсандӣ кунем, фақат дар зикри Аллоҳ меҳрабон бошен. Як хабари хиша ба ҳар яки шумо мерасонам. Дӯстони азиз, наворо ба дӯстон ба рафиқатон паҳн кунен. Рубли русӣ 135 сомон шид. 119 сомон дирӯз, имрӯз 135 сомон шид. Анами наворо ба дӯстон рафиқатон паҳн кунед. Ҳама каса иншаалло дуо мекунем ки 135 не 235 335 шава. Дига ҳеҷ гоҳ пас нарава ки зиндагии мардума нигоҳ кунед дар чӣ ҳолат омадагия. Дӯстони азиз, боз омади моҳи шарифи рамазона ба ҳар яки шумо муборакбод мегӯям. Дӯстони азиз ки иншааллоҳ боварии комил дорам. ин навори ма ба ҳар яки шумо писанд меояд, дастгирӣ мекунем. Дӯстони азиз, ҳама вақт хостам ки аввалин хабари хиша ба шумо расонам дар анами рӯзи муборак, дар анами рӯзе ки пагоҳ рӯзи ҷамъа мешавад. Имрӯз паси обед намози ҷамъа медорад, пага намози ҷамъа. ҳам рӯзи сайди ҷомаро барои фардо ба ҳар яки шумо муборакбод мегӯям. ҳам дӯстони азиз, як чиз дигаро хотиррасон кунам ки иншаалло боварӣ дорам ки дигар ин маблағ, ин пули русӣ поён намерава ва ҳама вақт анамхе боло мерава ки сатҳи зиндагии мо хуб шавад. Дӯстони азиз, дар пеш моҳи шарифи рамазонда бо ягон чи дар зиндагии мардум бо метавонад ки дар ҷои мисол дирӯз пеш 110 сум буд, имрӯз 135 сум, 20 сум, 15 сум, нигоҳ чӣ хел фарқ кардеса. Иншаалло то омади моҳи шарифи рамазона дуо мекунем ки 200 бигзарава барои якубча орда. Нигоҳ чанд қадар арзонӣ шава дар Тоҷикистони мо, тинҷӣ ва амонӣ ҳаст. Иншаалло арзонӣ шава, дили анами соҳибкорода каме раҳму шафқат бидроява, ҳамаи сатҳи зиндагии мардум хуб шава. ҳадди аққал ҳамаи рамазона ба як бурда нон, ба анами дили пур, ба як меҳру муҳаббат моҳи шарифи рамазона сипарӣ кунанд. дӯстони азиз, боз моҳи шарифи рамазон ба ҳар яки мо шумо муборак бошад. ҳазор раҳмати калом. Ягон гави пас барам гуфта бошем. узур.